شما میخواهید خریدی فایده آور بکنید؟ پس مرحمت به مغازه بهترین مواد تکنیکی از برندهای جهانی با تخفیف مخصوص به همه نمودی مالهای ما. سراغ کوچه آزادی پهلوی فاکولته فیلولوژی تاجیک. مغازه بهترین شتاب تا خریدی قلای نمایید. ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. Бо мақсади бархурдор гардани шумо ба вазъи ҷинояткории кишвар ва фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ боз барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ аст ки тавассути телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Барномаи мазкур бозгӯкунандаи натиҷаи фаъолияти кормандони вазорати корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ ва ошкори ҷинояту ҷинояткорӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия мебошад. дар чида бо шумо Абдулмуин Зайнинизода имрӯз дар барнома тамошо кунед. хатару зиёни воситаҳои нашаддор ба саломатии ҷомеа пешгирӣ карда шуд. мусодираи беш аз 200 килограмм воситаҳои нашаддор. баҳс ва якдигар нофаҳмӣ дар заминаи рашк. шавҳар бо сиду захми корт қотили ҳамсар гардид. дуздӣ аз дукони фурӯши телефонҳои мобилӣ, зарар наздики 200 000 сомонӣ. шарҳ ин ва дигар хабарҳо дар барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. гоҳо баҳсу мунозира ба муноқиша табдил ёфта ба ҷиноятҳои вазнин анҷом ёбад. ҷинояти хунине ки дар ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи Данғара содир шудааст, гумонбаршуда Табарруков Давлатбек дар заминаи рашк ҳамсари 36-солаашро бо 32 захми корт ба ҳалокат расонидааст. ҳамкоронамон дар ин хусус гузориш таҳия намуданд. санаи 12 январи соли равон ҷасади шаҳрванд Сидиқова Умеда, истиқоматкунандаи деҳаи Сафовбахши ноҳияи Данғара аз манзили истиқоматиаш бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид ки боз аз ваҳшиёнате дарак медод ки содиркунандааш инсон аст. бо гузашти чанд рӯз аз содири ҷиноят, кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Данғара бо методҳои ошкоро ва ғайриошкорои фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ ва сафарбарии ҳайати шахсӣ гиреҳи ҳодисаи сарбастаро кушоданд. дар содир намудани ин ҷинояти махсусан вазнини истиробангез шавҳари ӯ Табарруков Давлатбек соли таваллудаш 1989 сокини ноҳияи мазкур гумонбар аст ки баъди чанд соли оиладорӣ қотили ҳамсари худ шуд. гумонбар нишондод медиҳад ки вақтҳои охир муносибатҳои оиладории онҳо тахту ҳамвор набуда, байни онҳо муноқишаю номоросоӣ ҷой дошт. аниқтараш шавҳар аз рӯи рашку бадгумонӣ ки гӯё ҳамсараш бо собиқ шавҳараш робита дорад, бо истифода аз кортҳо дами марг яъне 32 маротиба ба узвҳои махсусан муҳими марҳум зарба задааст. ҷиноят ошкор ва акнун содиркунандаашро зарур аст назди қонун ҷавоб гӯяд. соати рӯзи 12 соати 7:40 буд. хестам гуфтам огида сурма бишум, ман об намегирам, хест огида суртахаз бишум. ман огир дорам ки мақсад бия ош бирим дисрушам шуа. хай ман ба ғазабам яди гапи вайш задам ки хест корчара гири ба сари мара. корчара зад ки ман корчара қапидам, хел нури корчара анҷам ман қапидам корчара. кашид корчара ки дид дас мехекам хун пари хуна ди шох шид. Ва та пишти гараж қабдин корча аз чапон гирифтам. 32 та корча дар ғазабон 32 та корча задам. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида мақомоти прокуратураи ноҳияи Данғара тафтишот бурда истодааст. яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ин мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор ба шумор рафта, қочоқчиёни ин маводи заҳрогин ба таври ҳамешагӣ зери коркардҳои оперативии кормандони милитсия қарор доранд. дар натиҷа як амалиёти бо барори кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як гурӯҳи нашаҷалобро муайян ва дастгир намуда, аз онҳо зиёда аз 200 килограмм воситаҳои нашадор ва як адад силоҳи оташфишон дарёфт ва мусодира карда шуд. Сироҷдини Шакурӣ дар ин хусус гузориш омода кардааст. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳама самтҳои фаъолият, махсусан дар натиҷаи амалисозии коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва ба роҳ мондани тарзу усулҳои муосири корбарӣ дар самти мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор ба натиҷаҳои назаррас ноил гардид.
танҳо дар муддати як ҳафтаи аввали моҳи январи соли 2024 як гурӯҳи нашаҷаллоби трансмиллии мусаллаҳ зери коркардҳои оперативӣ қарор дода шуда 3 нафар дастгир ва аз онҳо дар ҳаҷми махсусан калон яъне беш аз 200 килограмм воситаҳои нашадор, як адад тапонча бо 2 тирдону 72 адад тир дарёфту мусодира карда шуданд. гумонбаршаванда Иззатзода Умар Ҳурматулло санаи таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи ноҳияи Фархор ки бо гурӯҳҳои нашаҷаллоби ҷумҳурии Афғонистон робита дорад, барои дастрас ва паҳнсозии ин маводи заҳрогин аз воситаҳои муосири коммуникатсионӣ ва мессенҷерҳои шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебурд. маҳз маҳорату малакаи баланди касбӣ ва тарзи дурусти коркардҳои оперативӣ ба кормандони милитсияи пойтахт имкон дод, ки фаъолияти пинҳонкоронаи ин гурӯҳи нашаҷаллоб ошкор карда шавад. ин аст ки санаи 4 январи соли 2024 зимни амалиёт дар заминҳои кишзори мавзеи деҳаи Бульёни Боло гумонбаршаванда Иззатзода Умар дастгир карда шуд, ки номурда воситаҳои нашадорро дар ин мавзеъ пинҳон мекард. зимни аз назаргузаронӣ махфигоҳи махсус 3 адад борхалта бо 75 адад бастаҳои воситаҳои нашадор ки мувофиқи маълумотномаи эксперти судӣ воситаҳои нашадори навъи ҳашиш буда дар умум 77 килограмму 700 граммро ташкил медиҳанд, ёфта гирифта шуданд. ҳамзамон дар идомаи коркардҳои оперативӣ тибқи нишондоди гумонбаршаванда аз махфигоҳе дар заминҳои кишзори деҳаи Ҳалқаҷа дар ҳаҷми 79 килограмму 600 грамм воситаҳои нашадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуданд. 4 ноябри 2023 ман алоқабро мавқати шаҳрвандои Афғонистон рафтам, ҳамҷа гирифтам дақопчада 50 кило наша овардам, дар ҳамаи пешараи ҳан мондам. баъд бо дар соли 2024 моҳи январ, саршави моҳи январ ман алоқабро омадам ба шаҳрванди Афғонистон, рафтам гирифтам нашора бор кардам дар мошин 4 қопча овардам дар қишлоқ Лавирада даромади ноҳияи Данғара мондам. кормандони милитсия маро дастгир карданд. баъди дастгир намудан аз дохили автомошинаи гумонбаршаванда Иззатзода Умар ҳамзамон 1 килограмм воситаи нашадори навъи метаамфетамин ва аз бордони автомошина 1 адад тапончаи тамғаи Смиз Вессон, 2 адад тирдон ва дар умум 72 адад тир ки ғайриқонунӣ бо худ нигоҳ медошт дарёфту мусодира карда шуд. бо қатъим дар ҳамон бардачоки мошинам як яроқи пистолет буд, қатъи магазине бо тир 72 дона тир қатъи буд. мара дастгир карданд кормандони милитсия. ҳамзамон коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ идома дода шуда санаи 6 январи соли ҷорӣ 2 нафари дигари ин ҳалқаи ҷиноятӣ шаҳрвандон Амирбеков Баҳодур Тоҷибекович соли таваллудаш 1997 ва рафиқаш Азиззода Абубакри Мирзовалӣ соли таваллудаш 1990 сокинони шаҳри Душанбе дастгир карда шуданд. зимни санҷиш аз дохили автомошинаи гумонбаршаванда Амирбеков Баҳодур 45 адад ҳабҳои экстази дарёфту мусодира карда шуд. воқеан ҳар амали оқибат подоши худро дорад. акнун бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати дастгиршудагон тибқи талаботи моддаҳои 200 қисми 4, 195 ва 347 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. қасди ба ҷомеа хавфнок нашаҷаллобии сокинони ноҳияи Шамсуддини Шоҳини вилояти Хатлон низ таҳти назорат ва коркарди ғайриошкораи оперативӣ қарор гирифта, ахиран бо истифода аз методҳои оперативӣ кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯло ба ҳаракатҳои ҷиноятии онҳо нуқта гузошта, аз номбурдагон миқдори махсусан калони воситаҳои нашадорро мусодира намуданд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. милисияи шаҳри Кӯлоб фаъолияти пинҳонкоронаи боз як гурӯҳи муташаккили нашаҷаллобро ки аз ҳисоби сокинони ноҳияи Шамсуддини Шоҳини вилояти Хатлон созмон ёфтааст бепарда сохт
дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ ду узви шабакаи нашаҷалоб боздошт ва аз онҳо беш аз 7 килограмм воситаи нашадор мусодира гардид. муқоимати ҳадафмандонаву устувор бар зидди гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлобро муваффақ гардонид оиди фаъолияти пинҳонкоронаи гурӯҳи муташаккили нашаҷалоб ахборотеро коркард намояд, ки натиҷаи он мусодираи 7 килои 759 грамм мухаддироти намуди ҳашиш мебошад. боздоштшудаҳо Шаҳбозов Сайҷамол соли таваллудаш 1982, истиқоматкунандаи деҳаи Хирманҷо ва Нурхони Давлат соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи деҳаи Ёли ноҳияи мазкур мебошанд, ки мақсади дар шаҳри Душанбе паҳну фурӯши маводи мухаддирро доштанд. ба муомилот баровардани воситаи нашадор ҳарчанд пинҳонӣ бо усули махсус, яъне дар дохили ду зарфи пластмассӣ ғунҷоиши 5 литра ва аз болояш ҷой кардани ширинии тут сурат гирифтааст, аммо ҳама ҳаракатҳои гумонбаршудагон зери назорати оперативии милитсия қарор дошт, ки барои ошкор намудани ҷиноят ба муқобили саломатии аҳолӣ мусоидат намуд. айни ҳол нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, барои муайян кардани дигар шохаҳои ин шабакаи нашаҷалоб чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст. давоми 5 моҳи охир оғоз аз моҳи августи соли 2023 то январи соли 2024 аз манзилҳои истиқоматии сокинони шаҳри Турсунзода дуздии ашёҳои рӯзгордорӣ пайҳам содир шуда, сокинони шаҳри мазкурро ба ташвиш овард. милитсияи шаҳри мазкур дар натиҷаи пайгириҳои оперативӣ силсила дуздиҳои сарбастаро ошкор ва хавфи амалҳои ҷиноятиро бартараф намуд. шарҳи ҷиноятҳои содирнамудаи гумонбаршуда дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. ҷинояти дуздӣ ба категорияи ҷиноятҳои дараҷаи миёна дохил шуда, дуздӣ ҷиноятест, ки содир шудани он аз ҷониби гумонбарон тасодуфӣ ва ё ғайриихтиёр нест. ин шакли ҷиноят қаблан ва дар аксар маврид бо маслиҳати пешакӣ аз ҷониби якчанд ва ё гурӯҳе аз гумонбарон нақшабандӣ шуда содир мегардад. муддати 5 моҳи охир оғоз аз августи соли 2023 то январи соли 2024 сокинони маҳаллу шаҳракҳои ҳудуди шаҳри Турсунзода аз дуздида шудани молу ашёи рӯзгорашон ба милитсия муроҷиат мекарданд. пайдарҳам содир шудани 15 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ бо усули интихоби калид аз хонаҳои сокинони шаҳри Турсунзода аз таҷрибаи ҷиноятӣ доштани гумонбар гувоҳӣ медод. чун гумонбар, ки таҷрибаи бои ҷиноятпешагӣ дошт, аз методҳои пинҳонкорона истифода мекард. чунин амалкарди гумонбар дер давом накард. чорабинои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода ахиран шахсияти гумонбари силсила дуздиҳоро ошкор кард. гумонбаршуда Зуҳуров Хуршед Хоркашевич соли таваллудаш 1981, сокини шаҳраки яки шаҳри Турсунзода, пеш 4 маротиба ба муҳлати умумии 13 сол бо ҳамин кирдори ҷиноятӣ дуздӣ суд шуда, моҳи августи соли 2023 ба озодӣ баромадааст. баромадаи маҳбас 4 маротиба суд шуданам. 4 август ба озодӣ баромада, аз моҳи сентябр бо даст ба ҷиноят задам. тариқи калид хонаи шахсӣ ҳавоӣ карда дуромада, аз онҷо инҷониб компютер мегирифтам, мошинаи дузандагӣ, мошинаи ҷомашӯӣ, телефон, ноутбук, тило, нуқра, маблағи пулиро хонаи иҷора мешиштам, дар ҳамҷо гирифта пинҳон доштам, мехостам ба хостани фурӯхтан буровардам, ки баъд успеҳ накардам, кормандони милисия дастгирам кардам. саҳни бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода миқдори зиёди молу ашёи арзишнок аз қабили тиловорӣ, нуқра, маблағҳои пулӣ, таҷҳизотҳои гуногуни барқию газӣ, телевизору компютер, телефонҳои мобилӣ, курпаю курпача, ҷиҳози ошхона, мошинаҳои ҷомашӯию чеварӣ ва даҳҳо адад номгӯи молу ашёи рӯзгордорӣ аст, ки гумонбар бо интихоби калид аз хонаҳои сокинони шаҳри Турсунзода дуздидааст. аз хулосаи тафтишот ва арзиши муқоисаи молу ашёи дуздидашуда ба бозор зарари расондашудаи гумонбар ба шаҳрвандон зиёда аз 200 000 сомониро ташкил дода, бо 15 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ дар шӯъбачаи тафтишотии шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Турсунзода нисбати гумонбаршуда Хуршед Зуҳуров бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, гумонбар дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. 13 соли ҳаёти паси панҷара гумонбарро дарси ибрат нашуда, ин навбат маротибаи панҷум аст, ки гумонбаршуда барои содир кардани ҷинояти дуздӣ аз озодӣ ба маҳбас хоҳад рафт.
дар шаҳри ҳисор кормандони милитсия як нафар пешсудшударо бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир намуданд. гумонбаршуда шабона ба дукони фурӯши атриёт ва телефонҳои мобилӣ ғайриқонунӣ ворид шуда 84 адад телефонҳои мобилиро тасарруф кардааст. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия гардидааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ҳисор шаҳрванд Катаев Амиралӣ Раҷабович сокини шаҳри мазкур бо ариза дар он хусус муроҷиат намуд ки шаби 19 ба 20 январи соли равон шахсони номаълум ба мағозаи фурӯши атриёт ва телефонҳои мобилияш ворид шуда 84 адад телефонҳои мобилиро тасарруф кардаанд. худи ҳамон рӯз аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ҳисор бо доир намудани як қатор чорабинии оперативӣ ҷинояти мазкур дар гармугармӣ ошкор карда шуд. ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур шаҳрванд Мирзоев Умедҷон Нуриддинович соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи кӯчаи Ҳабиб Юсуфии шаҳри ҳисор боздошт гардид. гумонбаршуда гарчанде гузаштаи догдори ҷиноятӣ дошта бошад ҳам вале ба худ хулосаи зарурӣ набароварда боз такроран ба ҷинояти дуздӣ даст задааст. аз рӯи нишондоди гумонбаршуда ӯ шаби 19 ба 20 январ бо мақсади дуздӣ ба маркази савдои шаҳри ҳисор рафта дари пластикии мағозаи фурӯши атриёт ва телефонҳои мобилии шаҳрванд Катаев Амиралиро ба воситаи чӯбдаст кушода аз он ҷо телефонҳои мобилии фурӯширо тасарруф намуда бо мақсади минбаъд фурӯхта аз инсо фоида овардан ба манзили истиқоматиаш овардааст. шаҳри 19 омадам инҷа пластикаро ба чӯбӣ кардам дар омадам инҷа телефонҳо буд инам боло да телефонҳо буд тафтишот зарари расонидашуда ба соҳиби мулкро 170 000 сомонӣ муайян намудааст. Мирзоев Умедҷон барои намондани изи ҷиноят ҳамчунин дастгоҳи хотиравии камераи назоратии дукони мазкурро аз ноқили камера ҷудо намуда бо худ бурдааст. баъди ҳамин телефонҳоро гирифтан баъзе камераро гирифтам ки ҳамин ошкор нашавад ҷиноят. ҳангоми кофткови манзили истиқоматии номбурда далелҳои шайъӣ яъне телефонҳои мобилӣ дарёфт карда гирифта шуданд. дуруст ба роҳ мондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ ба кормандони милитсия имкон дод ки ба кирдорҳои ҷиноятии Мирзоев Умедҷон хотима бахшида шавад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати номбурда бо дастрасии моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне дуздӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи вахш дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба чапдастии дуздон нуқта гузоштанд. дуздии маблағ ва дигар ашёҳои арзишнок ҷиноятест ки давоми чанд рӯзи охир содир шудааст. милитсия бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои махсус кирдори ба ҷомеа хавфноки гумонбар сокини 20-солаи ҳамин ноҳияро бепарда сохт. полковники милитсия Офоқи Қодириён оиди чапдастиҳои гумонбар гузориш медиҳад. зимни ба роҳ мондани чораҳои фаврию ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи вахш дар асоси аризаи шаҳрвандони ноҳияи мазкур Абдуллоев Хоҷаназар, Раҳматов Муҳаммадсолеҳ ва Алиев Зариф оиди аз ҷониби шахсони номаълум тариқи пинҳонӣ рабуда шудани маблағҳои пулиашон гурӯҳи фаврию ҷустуҷӯӣ таъсис дода шуда як нафар сокини ноҳияи мазкур бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. ин нафар Шобуддинов Муҳаммад соли таваллудаш 2004 сокини ноҳияи вахш мебошад ки дар се ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад. Шобуддинов Муҳаммад санаи 25 декабри соли сипарӣ гашта шабона аз дохили амбори шаҳрванд Абдуллоев Хоҷаназар воқеъ дар ноҳияи вахш ки дар дохили он нуқтаи бозиҳои шавқовари кӯдакона ҷойгир буд як адад таҷҳизоти бозиҳои шавқовари тамғаи Sony PlayStation 4 арзишаш 4000 сомонӣ ва як адад манбаи хотиравии камераи мушоҳидавӣ ки арзишаш 500 сомониро мебошад тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. ин нафари ҷиноятпеша такроран санаи 4 январи соли равон ғайриқонунӣ вориди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Некфарм ки ба шаҳрванд Раҳмат Муҳаммадсолеҳ тааллуқ дорад гашта аз он ҷо маблағи 4500 сомонӣ ва як адад телефони мобилии тамғаи Samsung ки арзишаш 1000 сомонӣ мебошад тасарруф намуда ба самти номаълум ғайб мезанад. ба ғайр аз ин шаби 5 январи соли равон посттерминали рақами 00666 Душанбе Сити Бонкро воқеъ дар шаҳраки вахш зада шикаста корношоя менамояд, аммо маблағҳои пулиро гирифта натавонистааст ки бо ин амалаш ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Душанбе Сити Бонк ба маблағи 2215 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. ман соати 1 шаб буд мақсад дорам ба ҷои бозиёд ромам
Sony la dizem xaridis Josikoy 4 fitay bozdish girdim. Aptika daromada mablag' گرفتم بعد برآمده aptika банкомат رو زدم شکستم نتوانستم از آنش پول گرفتم. نسبت شابدینов محمد در شعبه‌چه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه وخش پرونده جنایتی با ماده 244 قسم 2 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. мавзӯи дигар ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди моҳипарварӣ барномаҳои давлатӣ қабул намуда соҳаи моҳипарвариро бо ташкили хоҷагиҳои моҳипарварӣ равнақ мебахшад то ин ки бозори истеъмолии кишвар аз ин анвои гӯшти паррезӣ таъмин бошад. мутаассифона баъзе афроди манфиатхоҳ бо амалу рафтори харобиовар ба амалишавии барномаҳои давлатӣ монеа эҷод мекунанд. милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти суғд 2 нафар сокинони шаҳри конибодомро боздошт намуданд ки бо роҳи ғайриқонунӣ 800 адад моҳиро аз обанбори баҳри тоҷик ба даст овардаву мехостанд ба фурӯш бароранд. подполковники милитсия Акбар Шарифӣ дар ин хусус гузориш омода кардааст. истифодаи сарфакоронаи сарватҳои табиӣ ва риояи қонунҳои табиат метавонад солҳои тӯлонӣ ба нафъи инсонҳо хизмат намояд. милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар самти баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз амалҳои харобиовар нисбат ба табиат ва муҳити зист тадбирҳои зарурӣ андешад ҳам то ҳанӯз нодида гирифтани меъёрҳои табиӣ ки бо қонун мустаҳкам гардидааст ва боиси ба ҷавобгарии маъмурӣ ё ҷиноятӣ ҷалб гардидани шахс мешавад ҷой дорад. чунончи санаи 10 январи соли равон кормандони шуъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти суғд дар минтақаи обанбори баҳри тоҷик ҳудуди деҳаи ҷаҳонзеби шаҳри конибодом шаҳрвандон Ахмедов Анвар Турсунович соли таваллудаш 1991 ва Абдуалиев Фаррух Саидович соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри конибодомро ҳангоми ғайриқонунӣ машғул шудан ба сайди моҳӣ боздошт намуданд. номбурдагон бо истифода аз заврақ ва 15 адад турҳои махсуси гуногун масоҳати моҳидорӣ ба сайди моҳӣ машғул шуда ба ҳифзи муҳити зист ва сарватҳои табиӣ зарари моддӣ расониданд. аз моҳидорон 800 адад моҳиҳои гуногун намуд мусодира шудааст. ин теъдод хилофи қоидаҳои муқаррарнамудаи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 790 аз соли 2014 мебошад ки барои шикор ё сайди саршумори ҳайвонот маҳдудиятҳоро пешбинӣ менамояд. чунончи як нафар моҳидор наметавонад аз 300 сар зиёд ҳайвоноти обиро сайд намояд. агар ин талабот риоя нашавад ба ҳар як сар як нишондиҳанда барои ҳисобҳо зарар ҳисоб карда мешавад. риоя накардани муҳофизати захираҳои моҳӣ аз ҷониби шаҳрвандон Анвар Ахмедов ва Фаррух Абдуалиев ва зарари дар ин самт ба захираҳои моҳӣ расонида шуда ки дар умум ба 57600 сомонӣ баробар аст метавонад онҳоро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб созад. ёдрас мешавем ки фаъолияти кормандони шуъбаи минтақавии раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд баҳри пешгирӣ аз амалҳои харобиовари муҳити зист ва ҳифзи сарватҳои табиӣ нигаронида шудааст. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. хайр то барномаи дигар тансияту хонобод бошед.